Wild Wolves Production тақдим мекунад. дар ҳамкорӣ бо фанстудияи ANIDUB TJ. дурӯғ мегӣ, бовар намекунам. айби ма чӣ охӣ? Форат на форат номи ма ҳамин хелай чо мекунӣ дигар? хаб кун, ман гӯш намекунам. Амина, ҷин берним биромадеста. Тестар қуввехта истифода ба. баланд омада буде. раҳмати калон миннатдорум. ман я шарт дорам. ту номта истифода намебарӣ. майла. ту очки дорӣ, так что очкарик мегумтам. Очкарик? номи хата нагӯ, ки мекушамта. охи чӣ ба не? Номи ма дига чи айкун? хай майла. Чӣ хеле ки туда маъқулай. номи нав маъқул шуд. очкарик. Не, девонай ту? каникуя бухар. хурсанд шудаку. очкарик. фо, дар рӯи ман гузидӣ. ту хар будани ки. хубат кардам. Дар кор набуд маро усал кардан. бест уже саҳар шуд. турбокампир рӯзона наметавона биромада. Чӣ? Бешухӣ? ҷино фақат шабона мебуроянд ку. хай ҳозир хонаи мо мерем. барои ки афти ту ай ҳайвондан безебтарай. эҳтиёҷе ки ман бачаҳоро бад мебинам. барини пешинам қариб кашта буд. Чӣ ба барвақт нагуфтӣ ба? чӣ бу? очкарик зиндаӣ? бахшиш очкарик, защита мондагӣ будай. хаял кардам ки мурдум. хай канику биро. Ака аниқ ҳичи намеша? агар сӯхти буда ҷубор мепартондам.
тирсидме. Натарс. Чо кади дига ягон чӣ ҳис кардасти? О, танам кам дард дора. Чӣ ҳис кардату? Калакаду ранги кам пиро шуди. Эй, ту чӣ механди бо? Ман қариб аз рӯи ту мемурдум. Мома? Вай нестай? Хай майли, будру. Майла, ин омадам. Камтар ждат кун, ман либос алиш мекунам, дара пуш. Майлаш. Амина, Эй, ту куҷо дар омадӣ? Дафша биро. Тез рӯ та тарафи девор кӣ. Бахшиш. Бало бизана, сарам дард кард. Ма, ачкари кира пуш. Ин духтаре хайҷ кам надорам. майла, қабулай. Майли, дарди танат рафт? Чӣ? Бесто? Туда чӣ? Бахшиш, ман нигоҳ надору. Пушидам, тамом же. гӯш кун. биё бинам ку. тур ба кампир гуфта соз намешӣ барое ки банани тира гирифтагие. Банан нест. бешухӣ рост мигӣ? Я бананам бинам ку. боз як чиз дигар нишонат метавон. Беақли ту. беорам ичи нестай ку. Нестай ту да дахл надора. иҳа тирам қаноз мекадай. Капам дуд кард. чокнема ку. Нест шидай. Я хеле газ лести ки айби мабоша. Ту гуфти ки биё шарт кунем ку? Чӣ? Просто ман афсонаҳоятин интересный буд. барои ҳамин гуфтам коре кунем ки хаб кунем. охи ман нахостум шанс ай дастим. ман фақат мехостум ки як ҷура биёбам. ман фикр кардам ки ихе имконията бояд ай даст натиҳам. барои ҳамин кӯшиш кардам ягон хақиқатит гап занам. не ки ту дар як дунёи аймада зуртар зиндагӣ мекунӣ. як хел вақт ман хаёл мекунам ки мада мумкин нест ҳақиқатити гап задан. так што бахшиш ки дар як чизо кӯш кардам турам. баъди ҳал шидани проблема агар фурата дигар қадим гап наза. ами филм мада намефура. ту дигароро намепурсӣ. айтани ваё хулоса мебарӣ. барои ҳамин ту доқаи ҳамаро дур мекунӣ ай худод. хаб накун охи. биё дар бораи махлуқҳои аҷоиб гап занем. ҳей, ягон чӣ бугӯ? тик-тик. ҷугӣ. чӣ? ту маро чӣ гуфтӣ? чизе ки фаҳмидӣ шарт набуд маро сал кардан ҳамин вақт. ту чӣ ба ман ҷугӣ гуфтӣ? ба фикрам момаи ту омадай. чӣ дам ту бигӣ? ман якум бор ёвоза фаҳмидистам. ту чӣ гуфтастӣ? мома омада мегуфт ки мо дута занги дар дорем. якта барои одамо, яки дигар барои ҷинои бад. не, ман зашитара канда будум ку. ба мечаспоним шабом. да пишти дар чизе ҳаста. чӣ кор мекунем ака? ман зашитара мечаспонам ҷошта. агар чин боша месӯза. ба мара месӯзум ку.
چرا دقیقا با جا میکنیم؟ خیلی اقلا جدت کن که ما برم یکان جدا با جاشم پیش چسبوندن. وای نیست کجاش تا باشه؟ امینه ایرا بی؟ این خوش چیه؟ رو چه کرو بزیب بیو میرم ایجا تستر. امینه هیچ جا رفته نمیتونی. اما جای خونه را به دیوال محکم کده. دروازه تا میچسبانیم اگه بستو دوجه نچسبانی شبو. چی بانه؟ دروازه را محکم این به دیوال. این خیل دمه را می سوزون. چی کار کنیم؟ اگر خداوند دادن گرد چه؟ این کوری بی عقلی های امینه یاردم بده. چی کاری که تو زنده ای؟ خدا با دست بگی. خون برو ما دستای. تمام سیاه ای روی میه. یافتم شما آدمای بد هستین وعده دادگیتون فراموش کردین. دست کنه مادا بانانا بتن. هیچی نمون جین باشه با بیست تو خطی داوردش. نه به عقل این اپلانیتیانه. چی؟ من خطا نکردم. یه هفتش معلومه این مخلوقی فلت بوده. یکم بار او را در شهر فلت وودی امریکا دیدن. در یاپونیا باشه در شهر یاماناسی دیدنشه با مخلوقی 3 متره رامش کردن. با چی با اوزی زنگ برومد؟ ایرا یگون جین فرد کده؟ ولی ما میگن که آدمایی که مخلوق ها را میبینن یه خیلی وقت جینا را هم دیده میتونن. ساده کده بگم بین جینا و مخلوق های کیهانی چی علاقه هسته؟ ایده مخلوق های دیننگینه را هم داره؟ ایتا بینموده؟ اگر یگون کرو نکنیم تو منی زهرناک میکشم. نیکی ما نمیتونم قوه ما استفاده برم باره که جینی ترقب دگیم. همینه. ای باسا. ها؟ چی؟ از بیست امینه با چی میگی؟ من جنگ میکنم. جین آزاد کن. بیعقلی تو؟ اگر ای راستی مخلوق باشه من ایوای نمیترسم. میتونی جین ای تنم براری نکی نمونی که مرا کنترل کنه.
яхеле гуфтасти ки миги осонае. Ман худам ҳечи намедонам дар бораи қувват доштагим. агар кӯшиш кунам қувваи кампира идора карда метавонам. бой ман хафа нашавӣ, фаҳмидӣ? сариш кун. амина тезтариш кун. ништияк, ман ҳис кардистам чихи ба қувватам. неки мазиқам чота. оҳо характем тамали шуд гу. мара фикром аниқай, неки худам тормозам. чӣ бо қаҷоиб гап задастӣ? бахшиш асал. мара просто тарзи гапзанӣ мамхелай. ман гуфтам ки гап назад. мавори бача бояд нест бишавад дунё. дам та бигӣ мегум намефаҳмем. хай сараш кунем ку чӣ гап меша. неки медонам ягон чӣ фоида надорад. ту пой пешта нигоҳ кун. анай ман худаш ҳаракат кардистай. и ҳама қувваи турбокампир боша. зур будай ку. кай успет кард бугреза. шанс ҳаст мумкин зинда бимонем. пад бо чӯ кардӣ? ачкарик мегумада битем теста бест. ачкарик ту зиндаӣ? бахшиш амина танаи ман натонист бардошт карда қувваи турбокампира. хариб мекафиду устухонам шикаст дар тавои қиндае ки одами простой наметавонад хеле тез ҳаракат кунад. ман фақат 5 ликша канда донистам тамом. чӣ хехмон метонем ӯро бизане? ман худам намедонам. агар медонистам ози дар ҷо намебудем. бемахлуқ гӯштин гирифтестай. типа агар худмон дар замин биғалтанимша значит мебурем. амина ту ба ақл будай натурӣ. конечно. як бораки дига метонам. ачкарик дар почавош бизад. ман бошам ба қувва мепартонша. чӣ ба мазиқам? бояд пештар бирем. мая за шишат кун. майлаш ҷони ман. мада банан битем халос кардам. ба дасти рост ҷӣ намехапам, ба дасти чап бога. да бадам са. бахшиш ачкарик. тонистем дар замин зад. мо тонистем. я дасташ нест шуд ози даф меша. не амина бигирез. амина ҷазир шид. ма одам шидам. да бадам сади. махлуқи куштингир тоже да замин сади. хароббозӣ накаладам. амина як бори дига ҷинай ма бирор илтимос парво накун чӣ гап меша. ман худам мезанамша. тамошо кунӣ ёдгир ачкарик. ман машини кора бад мебинам. эсто ту чо кардистӣ? беҳуда мара хасабӣ кардӣ. махлуқи ридак. бесто мегӯ. басай.
хафкун оли. илтимос ҷинай маброр амина агар ҳамихе давом додан гира ту мемӯрӣ. Не капитика. Шкуфиди вуҷудки шуд. Дақиқа чиқари. Май хона 1 метр берона. Мы баргаштем. Мы зиндаем. Очкарик мо донистем, нигоҳ кун. Хел кадем ки мемӯрем. амина ҷи Ха бас бидагис табадам задине ки мемонӣ дам бигирем. ай бима ҷи охи хидаш мебрӯя. Мара нигоҳ прическата алиш кадӣ. та назарат метова. Оқа бад нест. Неки мада прическаи комплит маъқул буд. ту даҳолум фақат хандидӣ. Чуто сарам дохурест. Ой. амина чӣ бесто амина амина Балу бусана.